дар давраи сипаришдор бо мақсади ҳаллу фасли масъалаҳои муҳоҷиратӣ дар шаҳри Душанбе 28-ум ҷаласаи шӯрои роҳбарони мақомоти муҳоҷирати давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид таҳти роҳбарии Федератсияи Россия, ки бешубҳа барои тақвияти фаъолият ва табодули таҷрибаи беҳтарин саҳми назаррас дорад. тибқи маълумоти мақомоти сарҳадӣ, рафти муҳоҷирони меҳнатӣ ба хориҷа дар нимсолаи якуми соли равон 392805 нафар буда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 16% кам шудааст. аз теъдоди умумии рафти муҳоҷирон 386987 ба Федератсияи Россия рост меояд. бозгашти муҳоҷирони меҳнатӣ дар ин муддат 324065 ё ин ки 3% зиёд мебошад. тибқи маълумоти ҷониби Россия дар давраи ҳисоботӣ 667 аз 12000 нафар дар қайди муҳоҷиратӣ қарор дошта, ҳамзамон 379000 патент ба расмият дароварда шудааст, ки нисбат ба нимсолаи соли 2023 ба андозаи 28000 кам аст. дар баробари ин миқдори шахсони қарордоди меҳнатиро ба расмият дароварда ба 730000 адад расидааст, асосан аз ҳисоби ҷорӣ шудани тартиби нав афзуда қисмати онҳо аз соли гузашта мебошад. шумораи патентҳои амалкунанда дар Федератсияи Россия ба 644000 адад расидааст. бо дар назардошти ҳодисаҳои охири март санҷишу рейдҳо дар сарҳад ва дохили Россия ба таври доимӣ ва бо шиддат роҳандозӣ шуда бо сабабҳои гуногун, қонунваронкуниҳои қаблан содиршуда, риоя нашудани қонунгузории муҳоҷиратӣ, надонистани забон, одоби ҷамъиятӣ аз қаламрави он шаҳрвандон бозпас гардонида шуда истодааст. тибқи маълумоти ҷониби Россия танҳо дар 6 моҳи соли равон иҳроҷи зиёда аз 17000 нафар ба қайд гирифта шудааст. аз умумии шартномаҳое ки дар Федератсияи Россия ҳаст, мо гуфта будем 730000, ин 2,3%-ро ташкил медиҳад. маълумоти мазкур бори дигар аз нокифоя будани корҳои фаҳмондагӣ аз ҷониби мақомоти давлатӣ шаҳодат медиҳад. бо дар назардошти вазъи ба амаломада дар Федератсияи Россия ва ҷиҳати иҷрои супоришҳои роҳбарияти олии кишвар, музокироти навбатии Тоҷикистону Россия оид ба маҷмӯи масъалаҳои муҳоҷиратӣ дар шаҳри Душанбе сурат гирифта, маҷмӯи масъалаҳои марбут ба муҳоҷирати меҳнатӣ, баррасӣ ва қарорҳои дахлдор бо ба расмият даровардани протокол қабул шуд. диққати асосӣ ба яке аз масъалаҳо дар дохили кишвари интиқолдиҳандаи қувваи корӣ, яъне дар ҷумҳурии Тоҷикистон, анҷом додани расмиёти ба корқабулкунӣ аз ҷониби Россия бахшида шуд. ҳамчун қадами нахустин дар ҷодаи амалишавии қисмати корҳои омодагӣ, ин ифтитоҳи намояндагии корхонаи воҳиди давлатии федералӣ хадамоти шиноснома ва раводиди вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад.